Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, канали пешинаи Паҳлавонро YouTube удалид кард ва мо ана ҳамин каналро кушодем. Барои ҳамин худи ҳозир дар ҳамин канал обуна шавен ва аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошен. Суханҳои Билол Муҳаммад пеш аз муҳориба. Тиаго Мойзез боварӣ дорад ки Ислам Махачевро шикаст медиҳад ва суханҳои Нейт Диаз оиди муҳорибааш зидди Леон Эдвардс. Дар ягон ҷо ба 1000 нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворо сар мекунем. Ҷангвари амрикоӣ Нейт Диаз худро ситораи калони UFC меҳисобад ва дар интервюи охирони худ ӯ чунин гуфтааст: "Ман 10-15 соли охир баромад карда истодам. Ман ҳамаи ин чизҳоро кардагиам. Ман аз дигарон дида кори зиёдтар ва беҳтар кардагиам. Ягон кас ба монанди ман дар қуллаи баландӣ чунин муддати зиёд истодагӣ нест ва ман ҳоло ҳам дар муҳорибаҳои асосӣ баромад мекунам. Ман ба қафас мебарам ва ба одамон нишон медиҳам ки ман беҳтарин аз беҳтаринҳоро зада метонам. Агар ки ба ман аз ҳама муҳорибаи калон дода натонанд, пас ман бо беҳтарин ҷангварҳо меҷангам", гуфтааст Диаз. Хотиррасон мекунем ки Нейт Диаз муҳорибаи навбатии худро рӯзи 13 июн дар турнири UFC 263 зидди Леон Эдвардс дар вазни нимёна мегзаронад ва муҳорибаи онҳо сеюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Дар турнири UFC 263 ду муҳорибаи унвонӣ мешавад. муҳорибаи асосии турнир муҳориба байни чемпион Исраил Адесаня зидди довталаб Марвин Витори мешавад. Дуюм муҳорибаи асосӣ боша муҳориба байни чемпион Дэвисон Фигередо зидди довталаб Брендан Морено мешавад ва баъд танҳо сеюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи Диаз ва Эдвардс хоҳад шуд. Лекин ба ин нигоҳ накардан Нейт Диаз муҳорибаи худро муҳорибаи асосии турнир меҳисобад. Дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба Нейт Диаз ғолиб мешавад ё ин ки Леон Эдвардс? метавонед фикротонро нависен. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Тиаго Мойзез оиди муҳорибааш зидди Ислам Махачев фикроша баён кард. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. фикр мекунем ки Махачев барои хайпи худ арзанда аст. ӯ хеле ҷангвари хуб аст. ӯ гӯштинги беҳтарин дорад, ҷуҷитсуи хуб ва тобоварии хуб дорад. рақиби хеле бақувват аст. аммо ман барои муҳориба тайёрам. ман ҳам низ ҷангвари ҳаматарафаям. дар ҳама мавқеъ хуб кор мекунам. барои ҳамин муҳорибаи мо беҳтарин муҳориба хоҳад шуд. фикр мекунем ки баъди Махачевро шикаст додан, ман дар рӯйхати довталабон барои камарбанд ворид мешавам ва барои муҳорибаи унвонӣ танҳо 1-2 ғалаба дар кор мешавад тамом. ҳама оиди Махачев гап зада истоданд. оиди оне ки ӯ барои камарбанд бо чемпион вомехӯрад, не ки ӯ аввал бояд маро шикаст диҳад. одамо фикр мекунанд ки ин муҳориба барои Ислам Махачев муҳорибаи хеле осон хоҳад шуд, не ки онҳо иштибоҳ мекунанд. ман дар ин муҳориба бисёриҳоро ҳайрон мекунам, гуфтааст Мойзез. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев айни замон дар рейтинги вазни сабук дар ҷои 9 қарор дорад, Тиаго Мойзез бошад дар ҷои 15 ва муҳорибаи онҳо рӯзи 17 июл баргузор хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо Тиаго дар ҳақиқат ҳайрон карда метавонад ё ин ки Махачев ба ӯ тамоман шанс намедиҳад? чанд рӯз пеш Дилан Денис дар пахши мустақим суҳбат кард ва дар вақти суҳбат Дилан ба Абдурозикро савол дод ки агар муҳорибаи ӯ бар зидди Хазбулла баргузор нагардад, пас Абдурозик бо кӣ ҷангидан мехост ва Абдурозик дар ҷавоб гуфт ки бо Генри Сехудо. ва дӯстон, шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо дар саҳифаи инстаграми худ ҳамон навори Абдурозикро монда дар тагаш навиштааст: "Ман визифи туро қабул мекунам, Абдурозик. дар шартнома имзомо", навиштааст Сехудо. дӯстон, чӣ хеле ки дида истодаем, ҳозир муҳорибаҳои намоишӣ хеле зиёд шуда истоданд. Масалан, Майк Тайсон зидди Рой Ҷонс, Флойд Мейвезер зидди ютуб блогер Логан Пол ва дигарон. ва ман фикр мекунам ки Абдурозик низ метавонад дар чунин муҳорибаҳои намоишӣ иштирок кунад ва маблағи хеле зиёд ба даст биёрад. барои ин корро кардан ӯ бояд ками кам забони англисиро аз худ кунад ва менеҷери хуб аз хориҷа барои худ гирад. худи шумо дӯстон муҳорибаи намоишии Абдурозикро тамошо мекарден ё не? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад боварӣ дорад ки баъди ғолибият дар муҳориба бар зидди Демиен Майя ӯ яке аз довталабон барои камарбанд шуда метавонад. ман фикр мекунам ки ғалаба дар муҳориба бар зидди Майя маро яке аз довталабон мекунад. дар UFC доимо барои чемпион камару Усман рақиб мекобанд. ҳозирашда барои ӯ танҳо реванш ташкил карда истоданд. барои ҳамин ҳозир дар ин вазн бояд номи нав пайдо шавад ки одамо гӯянд: "О,
анаи ҷангувар рақиби навбатии Усман шуда метавонад. Майя ба монанди дарвозабон аст. ӯ санҷиш барои довталабон аст. агар ки ту ӯро зада тонӣ, пас ту сазовори муҳорибаи унвонӣ мешавӣ, чунки ӯро танҳо беҳтарин аз беҳтаринҳо шикаст доданд, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Демиен Майя рӯзи 13 июн дар турнири UFC 263 баргузор хоҳад шуд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.